Гуфтум дар ами хинукӣ набиём, як рӯз афтоби хушрӯ мекард, ман меомадем охи. Ма охи ай куҷо медонистем, хеле хинукӣ бад ай. Иҷа медонистем, меомадем охи амҷа. Та намемона, ақаллан камтар хонаш гарм шава. Оли бибия ку хай ягон фикр мекунад охи, там ами дарам ами ғирғира мегири ами. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Хуш омадед. Соли дигар акае. Раҳмат шумо тинҷен. Э амин биё нарем нарем гум ту мака ҳар чи як вақт соат дора охи биё брем ам я мебинем ша. Соли дигар. Ҳамун бери чикор мекунем? Бери хинукай. Бура мо гуфтум хона биёен, хона гармакак мешинем. Охи акаҷон, ай хонаи шуморо бери гармай. Гармакатон метова. И? Муш? И? Уна муш. Муш, муш уна уна. Муш? Акаҷон, хонат муш дора? Э не, хони мо вообще муш кардаги неста э. Ви, комил амҷа муш неста уна муш. Э, рост мегам, муш буд. Ман дидам, як дави дузра бо гаст омад, тай пасавка чи дуромад. Э, гӯш кун, войми бад карен муш муш. И хони мо муш надора э? Оба муш неста, че сис рафтеста ягане? Вайо? Э, вайо тараканай. Таракан? О! Тоба, тоба, э. Вайо чӣ хели таракананд ки на миқанам қа пашу дорам? Охи вайо дар хинукӣ палто пӯшидигиям. Мардакҷон, о ту чӣ хта асабӣ мекунӣ? Барои чӣ хта асабӣ мекунӣ? Ту кора ту накарда бошӣ охи, нобуд шохи асабӣ наша мардак. Не, охи гӯш кун янгам. Сара оно аламат мекуна охи. Шумо местин мегардин охи, ман се шав шуд ина хов надорам, бовар кун. Местам ам қазиқ мешам, ами проблемаро чӣ хел ман ҳал кунам, ами проблемаро ман чӣ хел ҳал кунам, охи шумо мегин местин, бовар кун. Ассалому алайкум. Нази ангасозӣ, акай Комилҷон чӣ хел? Акай Сунаҷон чӣ хел? Нази ангасозӣ. Саломатият хуб. Бача чӣ проблемае? Гавзан ман ҳал мекунам, э? Мегум Саъдиҷон, ами адели химон дар дуруст да ягон шинос надорӣ? Ами адели химон? Ҳо. Акай Комилҷон, как раз я ҷурима ҳамин дрини адел дай. Ина? Э дар номи садқа ҳами як проблема дорам, ҳамра гуфтум бугум та ҳал куна, агани метона ҳал кардан ҳамра мегӯша? Э бан наметона. Э? Э не. Дикраде ака. Ин оли занг мезанам, ҳамаш ҳал мекунем. Бешӯхӣ? О. Ӯ ҷурай та чӣ корай? Чӣ корай? Ҳа. Се рӯз шид ки дри адел да маҳкамай.